Салому алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал. Баҳри шумо як барбершопи Саъдиддин Раҷабзода Саъдиддин қарор дорад. Ин барбершоп дар минтақаи якум участка, ҷамоати Мастчоҳ, колхози Сомониён, назди мактаби миёнаи рақами 10 қарор дорад. Бо тамоми намуди условияҳои мӯи сарро паст кардан, инчунин депиляцияи лазерӣ барои прыщи ҳои, яъне ки пӯка мегӯем дар ҳамин забони худмо, тоза кардани онҳо ва инчунин пар кардани рӯй ва тамоми намуди прическаҳои ҳозиразамона қати ки ҷавобгӯ метавонанд. Дилхоҳ прическаи шумо интихоб мекунед, барои шумо оро торо карда метиҳанд мӯи сари шуморо, дӯсто. Ва инчунин домодҳоро ҳам қабул мекунанд, тамоми намуди санъаташ қати якум. Инчунин дар Европа ҳам кор кардагӣ ҳастанд, таҷрибаи корӣ доранд дар худи Европа. Дӯсто, касе агар шиносад, агар устод Саъдиддин мана худтон мешиносед. Хай, гуфтем, ки марҳамат кунед ҳаминҷа. Режими кории ин кас аз соати 8-и пагоҳӣ то соати 9-и бегоҳ кору фаъолият мекунанд. Дӯсто, тамоми намуди маска, ана ин намуди маскҳоро инчунин истифода мекунанд барои шумо, дӯстон, барои тоза кардани рӯю намедонам. Ва хулоса, ҷои таъриф аст. Нами рости гап, прическа задам, хеле маъқул шуд. Гуфтам, як барои ҳамин дӯстон навор кунам, аз ҳамин гуна устои чирадаст, яъне ки омода истифода кунанд. Агар видео ба шумо писанд омад, ҳатман фикру андешаи худро мегузоред. Ва инчунин ин аком метавонанд, ки падари пир доред, масалан, наметавонанд ба устохона оянд, заказ мекунед, рафта барои шумо падаратона дар ҳамон хона гӯем, хона гӯем, орову торо ришашона ёки мӯи сарашона орову торо медиҳанд. Дӯсто, ман рақамҳошон дар зери ҳамин навор мегузорам. Ҳатман касоне ки фармоиш медиҳед барои хона ё ин ки ҷавон ҳам бошед, агарчи нахоҳед ба ҳамин ҷо омадан, рафта дар хона барои шумо тамоми санъаташ гӯем, ҳамон мӯи сари шуморо кӯтоҳ мекунанд. Дӯсто, рақамҳо барои тамос 92 957 97 97. Дӯсто, метавонед занг занеду ё ин ки ба ҷои корашон оед, ё ин ки метавонед инчунин заказ кунед, дари хонатон мӯи сари шуморо орову торо медиҳанд. Дӯстон, ҳамин барои шумо як навгониам набошад чи, агарчи навгониам набошад, ба ҳар ҳол баъзеҳо агар нафаҳманд, ҳатман мо фаҳмида мебиёед. Ҳаминҷа воқеан усто, устои чирадаст. Ҳамин усто мекардаги ҳамин инструменташ, дид, чанд намуд инструментҳо доранд. Ростигап, ҳама ҳамин чиза истифода мебаранд. Хай, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Илем ҳамеша чеҳратонам хел баъд аз дар зери дасти усто мегзарам, хеле ҷавон тобад. Дӯсто, барака ёбед, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.